امروز تحت ریاست اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президенти ҷумҳурии тоҷикистон раиси ҳукумати мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон маҷлиси навбатии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баргузор шуд. дар кори маҷлис нахуст оид ба ҷараёни иҷрои амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 22 майи соли 2018 ҳисоботи раиси вилояти хатлон Қурбон Ҳакимзода шунида шуд. таъкид гардид ки дар қаламраи вилоят дар доираи иҷрои амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 22 майи соли 2018 аз ҷумла бунёду навсозӣ беш аз 7500 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда дар 3901 иншоот корҳои сохтмонию навсозӣ аллакай анҷом ёфтааст ки 52% нақшаи пешбинишударо ташкил медиҳад. аз шумораи умумии иншооти сохташуда ва навсозӣ гардида 3210 иншоот ё 82% он аз ҳисоби соҳибкорони маҳаллӣ анҷом дода шудааст. аз ин ҳисоб дар вилоят дар давоми солҳои 2018-2019 ва семоҳаи соли 2020 4742 ҷойи кории доимӣ ва 11161 ҷойи кори мавсимӣ ташкил карда шудааст. ба таъкиди раиси вилоят аз шумораи умумии иншооти ба истиқболи ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатӣ сохтмону навсозиашон ба нақша гирифта шуда аз ҷумла 603 иншооти соҳаи маориф, 941 иншоот дар соҳаи тандурустӣ, 210 иншооти фарҳангӣ ва 590 иншооти варзишию солимгардонӣ ба нақша ба ҳисоб меравад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бори дигар муҳимияти таҷлили ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатиро таъкид намуда ба роҳбарияти вилоят ва раисони шаҳру ноҳияҳои он ҷиҳати тақвияти тадбирҳои бунёдкориву ободонӣ ба истиқболи ин санаи тарихӣ, рушди соҳаҳои саноату кишоварзӣ ва афзун намудани шумораи ҷойҳои нави корӣ, назорати сатҳу сифати корҳои сохтмонию навсозӣ ва рушди инфрасохтори маҳал дастуру супоришҳои мушаххас доданд. аъзои ҳукумати мамлакат лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру илова ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру илова ба кодекси мурофиаи ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи фаъолияти бонкӣ, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи Бонки Миллии Тоҷикистон ва лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи хизматрасониҳои пардохтӣ ва низоми пардохтиро баъди муҳокима барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод намуданд. сипас дар бораи барномаи миллии коммуникатсионии 1000 рӯзи аввали ҳаёти кӯдак дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2020-2024 вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ Ҷамолиддин Абдуллозода дар бораи барномаи саноатикунонӣ бо суръати ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 вазири саноат ва технологияҳои нав Заробиддин Файзуллозода ва дар бораи қоидаҳои барасмиятдарорӣ ва додани шиносномаҳои хориҷии дорои ҳомили электронии иттилоот ва шаҳодатномаи бозгашт ба ҷумҳурии тоҷикистон ба шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон вазири корҳои хориҷӣ Сироҷиддин Муҳриддин ҳисобот доданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон раиси ҳукумати мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷиҳати таъмини иҷрои саривақтии масъалаҳои рӯзномаи маҷлиси навбатӣ ва бартарафсозии мушкилоту камбудиҳои мавҷуда дар ин самт ба ҳукумати мамлакат, роҳбарони вазорату идораҳо, раисони вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз паҳншавӣ ва интиқоли сирояти коронавируси COVID-19 дар ҷумҳурии тоҷикистон вазифадор карда шуд ки ҷиҳати пурзур намудани чораҳои зидди эпидемикӣ дар мамлакат ва боз ҳам беҳтар намудани хизматрасонии тиббӣ ба беморону сироятёфтагон, таъминоти муассисаҳои тандурустӣ бо доруворӣ ва лавозимоти тиббӣ ба миқдори зарурӣ, дастгирию кӯмаки пайвастаи кормандони соҳаи тандурустӣ, тадбирҳои иловагӣ андеша. дар охири кори маҷлис
Президенти мамлакат раиси ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба аъзои ҳукумат, роҳбарони вазорату идораҳо ва ташкилоту муассисаҳои давлатӣ, роҳбарони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ доир ба вусъати тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ бахшида ба ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатӣ омодагии ҳамаҷониба ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2020-2021 вусъати корҳои саҳроӣ, истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигиву хоҷагиҳои деҳқонӣ, ҷамъоварии беталафи ҳосили меваю сабзавот ва дигар зироати кишоварзӣ дастуру супоришҳои қатъӣ доданд.